салом алайкум тамошобинони шабакаи Тажлайв ва барномаи илм ва технология. Бо шумоён ҳастам ман Матин Муҳиддинов ва мо бошем бо ҳамроҳи шумо имрӯз дар бораи он телефоне ки мо якҷоя аз сомонаи AliExpress харидорӣ намуда будем суҳбат мекунем, чунки ин телефонро ба ман оварда расонданд ва мо бошем мекушем мебинем ки ба мо телефон равон кардан аз Хитой ё ин ки ягон чизи дигар. Бинандагони азиз, барои шумоён як чизро гуфтанӣ ҳастам ки шабакаи Тажлайв дар Play Market барномаи худро дорад. Ворид шавед, барномаи Тажлайвро яъне аз Play Market скачат кунед. Дар он ҷо бошад, бародарони азиз, вақте ки ин барномаро дар телефонҳои худ установка мекунед, ҳама хабарҳое ки шабакаи Тажлайв мебарорад аз ҳама пеш метавонед бубинед ва ғайр аз ин. Бинандагони азиз, дар барномаи Тажлайв шумо метавонед ки радиои Тажлайв ва дигар радиои тоҷиконаро гӯш кунед. Боз дар барномаи Тажлайв шумо метавонед ки нархҳои чиптаҳои ҳавопайморо бубинед ё ин ки тавассути ан ҳамин барнома ин чиптаҳоро харидорӣ намоед. Ва ғайр аз ин, агар зиқ шудагӣ бошед, дар он барнома шумо метавонед ҳама гуна ҳикояҳо ва нақлҳоро бихонед. Барои бинандагони азиз, зуд ворид шавед, ин барномаро дар телефонҳои худ установка кунед. Агар ягон камбудӣ бошад, дар ҳамон комментарий ё дар Play Market бинависед, мо онҳоро хонда ба назар мегирем. Бинандагони азиз, мо бо ҳамроҳи шумо ҳоло кӯшиш мекунем ки инро бикушем ва бубинем ки дар дохилаш чӣ ҳаст. Як чизро ба шумоён хотиррасон мекунам ки вақте ки аз AliExpress агар ягон телефон ё ин ки ягон чизро мехаред, шумо шарм надоред ва ба фурӯшандае ки ҳамон чизҳоро мефурӯшад бинависед ки ба ман ягон тӯҳфа равона кун. Дар ин ҳолат фурӯшанда бошад ба шумо албатта ягон тӯҳфа равон мекунад ва чунки ин чизро ба ман русҳо фаҳмонданд, ман бисёр наворҳои русҳоро ки аз AliExpress ягон чизро харидорӣ мекунанд тамошо мекунам, онҳо мегӯянд ки яъне аз фурӯшанда ягон чизро талаб мекунанд, фурӯшанда бошад ба онҳо ягон тӯҳфа равон мекунад. Ман низ ба фурӯшанда ворид шудам, навистам ки ба ман ягон тӯҳфа равон кунед. Фурӯшанда бошад ба ман ҷавоб дод ки мо ягон чиз равон мекунем ва ҳоло бошад ғайр аз телефон мо мебинем ки ба мо боз чӣ равон кардан барои ҳамчун тӯҳфа. мо қутиро кушодем ва бубинед ки ба мо яъне дар дохили як чизи як упаковкаи наҷожнӣ равон кардан ки барои ҳангоми транспортировка ягон чиз нашавад. Бинандагони азиз, барои аввай бо дили пур ман ҳамеша аз AliExpress ягон техника харидорӣ мекунам, чунки онҳо бениҳоят чизҳоро яъне худро ҳурмат мекунанд ва бениҳоят кӯшиш мекунанд ки чизҳояшонро яъне хуб упаковка карда ба харидор равон кунанд. Мо мекушем бинандагони азиз ва мебинем ки дар дохилаш чӣ қарор дорад. дар дохили ин коғазча аз ширкати Xiaomi қарор дорад. мо ин коғазчаро як тараф мегузорем ва чӣ хеле ки шумо худатон дида истодаед, яъне телефон Redmi 5 Plus ки мо онро харидорӣ намудем, наушник, яъне мо онро бо ҳамроҳи наушник харидорӣ намуда будем ва чӣ хеле ки гуфтам тӯҳфа барои тӯҳфа ба мо яъне боз ягон хел браслет равон кардан. ҳоло мо онро кушода мебинем ки ба мо ҳамчун тӯҳфа чӣ равон кардагӣ ҳастанд. вале бинандагони азиз, чӣ хеле ки дар яке аз телефонҳое ки аз Хитой харидорӣ ба ҳамроҳи шумо намудагӣ будем, яъне як намуд чала равон кардан ки дар он телефонро мегузорему ва телефонро истифода мебарем. хело қулай аст тавассути ин чала телефонро истифода бурдан. барои бинандагони азиз, бар ҳаминаш ҳам шукр мегӯем ки ба мо як чизи дигар равон кардан ҳамчун тӯҳфа. барои вай фаромӯш накунед ки ба фурӯшанда бинависед ки ба шумо ягон тӯҳфа равон кунад, чунки фурӯшандаҳои Хитой ин чизро ҳамеша ба назар мегиранд, то ин ки онҳо мунтазир мешаванд ки пасон дар отзывҳо, дар комментариҳо ба онҳо ягон чизи хуб менависед гуфта. мо сар мекунем аз наушникҳо, мекушоем мебинем ки ба мо чӣ гуна наушник равон кардан. Бинандагони азиз, ба фикри ман наушникҳои ширкати Xiaomi бениҳоят наушникҳои хуб ҳастанд. ман бисёр наушникҳояшонро дидагӣ будам ва ҳатто хостам як намуд наушникҳое ки тавассути Bluetooth кор мекунанд, онҳоро харидорӣ намоям. аммо бениҳоят нархҳояшон қимат ҳастанд. 1,5-2 то ҳатто 3-4 ҳазор рубл ҳастанд наушникҳои ширкати Xiaomi. дар асл наушникҳои хуб мебарорад. барои аввай ман боваринок вақте ки телефонро харидам, хостам бо ҳамроҳи наушникҳо аз ширкати Xiaomi ба ман ин телефонро равон кунанд. ва чунин ҳам кардан, ба мо наушник равон кардан ва ғайр аз наушник боз чизе ҳаст дар дохилаш. резинкае ки мо онро дар гӯши худ мегузорем. наушникҳоро мекушоем мебинем. наушникҳо алюминий ҳастанд, яъне пластмас нестанд. ин аллакай хуб ҳаст ва онро бошад дар як навори дигар ман гап мезанам ки ин наушникҳо чӣ хел кор мекунанд. мо ин қуттиҳоро айни ҳол дар як тараф мегузорем ва кӯшиш мекунем ки телефонро бикушоем ва бубинем ки чӣ гуна аст. бинандагони азиз, телефонро пурра маҳкам кардагӣ ҳастанд. ман ҳам ба мисли шумо бетоқатона ҳастам ва мехоҳам онро бикушам. упаковкааш сурх аст, яъне элеганна. бисёр упаковкаҳои телефонҳои iPhone, Samsung ҳамаашро бубинем, онҳо ранги сафед доранд, аммо ин телефон бошад ранги сурх упаковка кардааст. мо ҳоло кӯшиш мекунем ки инро кушоем ва бубинем ки ба мо чӣ гуна телефон равон кардан. бача ира чӣ кушоем? як корча биё. не всё.
пленкае ки дар борааш кашидан мо онро мекушоем. пурра ба фикри ман шумо низ дар ҳайрат ҳастед, чунки бисёриҳо мехостанд чунин телефонро харам ва вақте ки ман тарзи харидани ин телефонро дар як навор гирифта ба шумо нишон додаги будам, бисёриҳо нависта буданд ки яъне қариб ҳар рӯз менависанд ки телефон омад ё ин ки наомад, кай омад, агар омад ягон абзор кунед ба мо нишон диҳед чӣ гуна телефон аст. Ва ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки ман ин телефонро харидам, ин телефон забони англисӣ буд, яъне дар онҷо нависагӣ буд ки телефон ба забони англисӣ аст ва забони русӣ надорад. ба наздикӣ ворид шудам, дидам ки то вақте ки ин телефон ба ман омад, аллакай забони русиро баровардан барои чунин телефонҳо. Чӣ хеле ки ман ба шумо гуфтагӣ будам, яъне глобалная версия ба наздикӣ мебарояд, бинандагони азиз. Аммо дар дохили ин телефони мо глобалная версияро гузоштан ё ки не? ҳоло мо ба ҳамроҳи шумо мекушем ва шоҳид мегардем ки яъне телефони мо забони русӣ аст ё ин ки англисӣ. Мо қутичаашро кушодем. Дар инҷо телефон ва ғайр аз телефон боз чихол ба мо равон карданд, чун ҳар вақта, чунки ширкати Xiaomi ҳамеша чихол бо худаш равон мекунад, яъне телефони сиёҳ харидем, ба мо чихоли сиёҳ равон карданд. Телефони сафед мехаридем, агар ба мо чихоли сафед равон мекарданд. ин бениҳоят хуб аст. Ман барои ҳамин яъне аз ширкатҳои Xiaomi ё ин ки аз Хитой бештар чизҳо мехарам. Масалан, агар мо ҳамин телефонро аз Русия мехаридем, нархаш бениҳоят қимат мебуд сараввал, ва дуюм ин ки ғайр аз он ки бо нарх қимат мехаридем, дар дохилаш ягон хел чихол ба мо намегузоштанд. Аммо вақте ки мо аз Хитой харидорӣ намудем, ҳам туҳфа ва ҳам чихол ва ҳам бо нархи арзон, барои аввай бинандагони азиз, ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки аз сомонаи AliExpress ягон техникаро бихарам, нисбати оне ки аз мағозаҳое ки дар Русия қарор доранд. Мо телефонро мекушоем ва айни ҳол телефонро дар як тараф мегузорем ва мебинем ки дар дохилаш, дар упаковкааш ба мо чӣ равон карданд. Ба мо инструксия равон карданд ки инструксия мутаассифона ба забони хитоӣ аст, яъне забони англисӣ ҳам ҳатто надорад. Ва ғайр аз инструксия, яъне зарядни устройство ва USB кабел. ин оддӣ аст, яъне ягон чизи дигар ба мо равон кардагӣ нестанд. Телефон, бинандагони азиз, шаклаш ба мисли Samsung Galaxy S8 аст, яъне паҳн несту борику дароз аст. ин аллакай хуб аст, чунки диагонали ин телефон 18:9 аст. Ҳастанд телефонҳое ки диагоналашон HD ва Full HD ҳастанд, аммо ин телефон бошад 18:9 аст, яъне аз Full HD ҳам болотар. Бинандагони азиз, биёед кӯшиш мекунем онро даргиронем, яъне заряд дорад ё ин ки не вақте ки ба мо равон карданд. Бале бинандагони азиз, телефон даргирифт, яъне зарядаш то ҳоло ҳам ҳаст. ин телефонро ба ман дар давоми 16 рӯз бинандагони азиз равон карданд аз худи Хитой. шумо бубинед ки мо онро 5 январ аз AliExpress харидорӣ намудем ва рӯзи 21 январ бошад ин телефон ба ман аллакай омада расид. Ва бисёриҳо савол медоданд ки мо чӣ хел фаҳмем вақте ки телефон ба ягон чизе ки мо аз AliExpress харидорӣ намудем, мо чӣ хел метавонем фаҳмидан ки он чиз ба мо омад ё ин ки наомад. Вақте ки ин телефон ба ман омад, ба ман ҳам дар телефонам сообщение, яъне SMS омад ки чизе ки шумо аз AliExpress харидорӣ намудагӣ будед ба почта омада расид аллакай. Ва ғайр аз оне ки SMS боз дар почта ширкати AliExpress ба ман, яъне дар электронная почта ба ман навист ки яъне телефони шумо аллакай омадааст, дар почта уро рафта бигиред. ғайр аз почта боз дар худи программаи AliExpress низ боз ҳамон яъне ворид мешавем ва мебинем ки нависта шудааст ки телефони шумо аллакай омада расидааст. Телефони мо даргирифт, бинандагони азиз, ва барои мо он чиз бештар лозим аст ки бубинем ки забони русӣ дорад ё ин ки не. Агар забони русӣ дошта бошад хуб, агар надошта бошад, яъне барои ман фарқ надорад, чунки ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки телефонҳоро бо забони англисӣ бештар истифода барам. Не, бинандагони азиз, телефон забони русӣ надорад, яъне танҳо забони хитоӣ, забони форсӣ ва забони англисӣ. айни ҳол мо забони англисиро интихоб мекунем. дар бораи характеристикаи ин телефон ба шумо чӣ гуфтан мехостам? телефон, бинандагони азиз, оперативная памяташ 3 гигабайт ва хотираи аслиаш бошад 32 гигабайт аст, яъне ин бениҳоят характеристикаи хуб. Процессораш бошад Snapdragon 625. Процессор бениҳоят процессори хуб аст, яъне худашро бештар нишон додааст дар бозиҳо. бисёриҳо ин процессорро мешиносанд, чунки ин процессор танҳо дар телефонҳои хубу навбаромад чунин процессорро ворид мекунанд. ва бинандагони азиз, ғайр аз ин телефон отпечатки палса дорад. Отпечатки палсаш дар қафо аст, чунки дар қисми пешаш, бинандагони азиз, танҳо экран аст. шумо бубинед ки қисми пеши ин телефон ба мисли Samsung Galaxy A8 ки нав баромадагӣ буд, ба мисли ҳавай аст, яъне танҳо экран аст ва ғайр аз ин гирдҳои экран даврашакл гардонда шудаанд ки ба фикри ман ба мисли Samsung Galaxy A8, яъне чунин телефонҳое ки пешашон танҳо экран ҳастану ва гирдҳои экранашон даврашакл ҳастанд, айни ҳол яъне дар тренд ҳастанд, мода ҳастанд ва бисёри
производитело бошанд кӯшиш мекунанд ки яъне бисёри ширкатҳо кӯшиш мекунанд ки телефонҳои чунин бароранд. Яъне ба фикри ман дар замони оянда аллакай бисёри телефонҳое ки пешашон берамка ҳастанд барои мо оддӣ метаванд ва он телефонҳое ки бисёр рамка доранд барои мо ҳамчун телефони қадима меномоянд дар назарамон. Аммо то ин вақт ҳоло дур аст. Бинандагони азиз, дар бораи экрани ин телефон ба шумоён чиз гуфтан мехостам. Дар қисми пешаш бошад, яъне пленка кашидан, аллакай пленка, матовая пленка кашидан. Матовая пленка хубтар аст нисбати глянцевая барои ман. Ва қисми қафояш бошад аз металл ҳаст, яъне аз металл иборат аст ва ду тарафи болояш бошад аз пластмас иборат аст. Чун барои чи қисмои болову поёнашро пластмас кардан? Барои ин ки антенна хубтар қапад. Бисёри телефонҳо, масалан ҳамон iPhone ё ин ки Samsung-ҳои ҳозиразамонро бубинед, вақте ки ҳама ҷояш аз металл иборат аст, дар ягон қисмаш ягон резин дорад. Ин резинҳо бошанд антенна ҳастанд, барои ин ки через металл он қадар хуб намегузарад. Дар ин телефон бошанд қисмои болову поёнашро аз пластмас иборат кардаанд ки, яъне аз пластмас сохтаанд ки антенна хубтар қапад. Бинандагони азиз, дар бораи экрани ин телефон гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле ки шумо медонед, шахсан ба ман экранҳои AMOLED бештар писанд ҳастанд нисбати экранҳои IPS ва дар ин ҷо бошад, бинандагони азиз, ин экрани ин телефон на IPS аст ва на AMOLED. Экрани ин телефон ретина аст. Кӯшиш мекунам, бинандагони азиз, дар бораи ин телефон барои шумоён боз як навори пурра барорам ва бифаҳмонам ки ин телефон чӣ гуна телефон аст. Айни ҳол мо ин телефонро распаковка кардем. Ман барои шумо нишон додам ки ин телефон ба мо омада расид. Агар шумо хоҳиш дошта бошед ки дар бораи ин телефон боз як навори дигар барорем, пас дар комментариҳо бинависед хоҳиши худро ва мо бошем дар бораи ин телефон як навори пурра бароварда ва ҳамаашро мефаҳмонем ки телефон чӣ гуна аст. Бо ин бошад, бинандагони азиз, барномаи имрӯзаи худро ба поён мерасонем. Бо шумоён будам ман, Матин Муҳиддинов. Хайр.